ҳамдорон азиз, салому алайкум. 22 сентябри соли 2024 мебошад. қарор дорем дар шаҳри Бостонӣ Истаравшан дар хоҷагии акаи мо Усмонҷонако. Усмонҷонако, салому алайкум. Салому алайкум. Хуш омадед ба гурӯҳи Ангур ва боғ. Шумоям хуш омадед хоҷаги ба. Раҳмат. Мо имрӯз меҳмони хонаи шумо омадем ва болои бом буромадем. Инҷа бом, чердак. Чердак инҷа. Ва инҷа мебинем ки шумо мавизхона кардед. Дуруст? И ҳамаи овехтед мавизми ин ангуро, кадом сорт ангуро? Ин ангури сорти метра суғдиёна. Ин тарафаш мавизи ҳамон бобоки қадимии сиёҳи бедона. Барои мавиз. Кай овехтед шумо? Иба аз ҳамин 10 рӯз 12 рӯз шуд. 10-12 рӯз. Кай ба тайёр мешад ин? Ин агар тирамо ба вақтар биёд, агар моҳҳои майбиам тайёр шудаш мумкин моҳҳои ноябр охираш биё. Агар не боронгарӣ шад, агар ки моҳи мартоба тайёр мешад. Тайёр мешад. Оптовико биёд мефурӯшед охи? Оптовико ҳам бозор мебиёрем, оптовико мебиёд мефурӯшем. Худо хоҳад ин мавизи шумо чанд пули бозор ба нархаш? Ин мавизи суғдиёна ман ҳамин сол акнун евехтам. Ҳамонҷо ба ман фурӯхтагим не. Нархаш ҳамеша ба рӯзба ҳамин 70 сомон, 75 сомон то 80 сомон нағзаш мебарад. Ангури тарфурӯшӣ нағз меё ки мавизфурӯшӣ нағз? ҳамин сол ба соли гузашта нархи ангур нағз буд, қиматтар буд. Мавиз накара ангур фурӯхтем. Имсол ангур сал арзонтар. Мавиз кунем он ба ҳисобу китоб кунем кар мавиз кунем кар беҳтар. Мавиз кунед беҳтар. Соли гузашта шумо ангур доштед? Ангур доштим. Ангур. О, ҳеч ка ангур надошт. Кӯ ҳама хунукзадагӣ буд ку? Не, мон вако гӯр мекунам ку тока. Шумо таги замин ба гӯр мекунед токатона. Оли мерем саҳроба тамошо мекунем, таги замин ба гӯр мекунед, хунук назад, ҳеҷ ҷо ба ангур нашуд, нархи ангур хест, шумо тар фурӯхтед, фоида кардед. Ошавад шумо баракаҷон, ҳалолатон бод. Шумо инқадар меҳнат мекунед, ман медонам меҳнатҳои шумоя. Ана инҷа чердак, чердак. Инҷа ба шамол мегузарад ми? Барои шамол гузаштан бо мен хел зоитӣ мева. Омурӣ мондед, омурӣ мондед. То чӣ қати омурӣ маку маҳалли қати омурӣ. Ки шамол гузарад? Шамол гузарад ба вақта қоқ шавад. Ин шамол нагузарад, ин мен хел обаш испарени шуда, ин хел сифати ангур паст мешад. Сиёҳ мешад. Агар шамол набошад? Шамол набошад, буғ мекунад обаш. Ранги ангур мавиз кабуд намешад, сиёҳ чашад. Ин мавиза шумо ишқор ба задагӣ ме? Ин натурални ҳамто атоб мекунем, оварда мевезем, худаш хуш мешад. Бо ишқор мезагишам мекунед? Ҳозир ин дашбози ишқор кросия нишон медиҳам. Ин натурални. Ҳамто гирифта овезон кардед? Овезон мекунем, худаш қоқ мешад. Соягӣ. Соягӣ. баъди мавиз шудан буд мавизи сорти аввал дараҷаи аввалу олию дигараш мекунед? Хел сорт мешад. Вай мегӯяд хел калон-калонш ҷудо мекунем. Сорти якум терма мегӯем ҳам бозор ба. Нархаш дигар. Терма? Адана чиндаги калон-калонш. Баъд мондагӣ дуюм сорташ мешад. ин ҳамаш меҳнати дастӣ? Дастӣ, ҳамаш дастӣ. ин меҳнаташ калон? Калон. ҳамдорон азиз, акун ба акаи Усмон мо якҷон ташаккур мегӯем. бовар кунед барои шумо ҳамдорон азиз, ҳозир ман нишон медиҳам ишкамғиҷак када аз куҷо омадам. ин ангурои акаи Усмон аз боғи худатона? Вале боғашон мерем навор мегирем. ин мавизҳояшон албатта торик шудаги инҷа. ин бинед мавизҳо тамоми болохонада кашол кардагӣ. Чердак мегӯн, болохона мегӯн, русишқати чердаку кришаю барои тоҷикшқати болохона. Оҳ, он тарафа ва ҳаст ме. Вай бинед, он тарафам ҳаст. Ин чанд инҷа ба чанд қав овезон кардагид шумо? 15 тонн овезон кардагид. 15 тонн. А 15 тонна чанд кило мегиред худо хоҳад? 4 килош 1 кило ҳисоб кунед. 4 килош 1 кило мешад. ду тонна, 3 тонна, қариб 4 тонна мегиред, а? ҳамдорон азиз, манам хел танои чӯби. Ин номаш чӣ буд тоҷики қати акаҷон? Рав буд ми чӣ буд? Не, страпил фаҳмидам. Тоҷики қати рав мешуд ми чӣ мешуд? Ҳамин рав партифтагӣ ку таги шифр ба. Ҳамоноба? Канав кашидагӣ. ҳамоноба сим кашидагӣ, сим задагӣ. Сим канав. Сим канав, да? Сим канав. Канав ин сим не. Канаби сахт.
کنه بپریز منم اینجا اینو اویزون کردگی در همین مویزها اویزون کردگی بینید مویزها با اویزون کردگی مویزها برای اون که دستخونی ما و شما به مویز نموند الان این خیل بینید تو که دیگه بینید من اگه جا گذاشتم من همینجا من اشکم غیجا گذاشتم اوه سرما زدم اونجا بینید یک آدم تریق از بین اشکم غیجا کرده گذاشتم و اونجا زینه پویا هست زینه پویا خطی با برومده اپویا زینه پویا برومده اینجا برای اکن شما فروید یکم من قپیده پویا انا هم دیوران عزیز من با شما درباره مویز یک نوارچه نشان دادم سلامت باشید هم دیوران عزیز من با شما نشان میدم شما کار رو یاد گیرید این همه مهنت همه کاری من برای بوی شدن شما هست کنید فروشید بوی شوید خانهاتون رو آباد کنید در پناه خدا باشید